ассалому алайкум дӯстони азиз. Видеои имрӯзаи мо оғоз мешавад аз намихе табақ, аз табақҳои чӯвӣ. Ин табақҳо қарор дорад дар пеши банки Эсхата рӯпарӯи дуюм ё сеюм дарвозаи Корвон. Ин банк ҳама дидагиед. Ана марҳамат тамошо кунед. Табақҳо ҳар хел нарх дора. Табақчаи майдаш 20 сомон, ана дуюм рядаш 25 сомон, ана ино 30-40 сомон, ана ин сафед 50 сомон. Вай ай чормағзай. Ина марҳамат кунед, тамошо кунед дӯстони азиз. Анай калони калонаш даиҷа 85 сомон ай табақа. Нигоҳ кунед чанд намуд аст ина ёра бинед. Иш 40 сомон ай. Ина иш 50 сомон ай. Ана ба болода мам хеле 50 сомон, 60 сомон, ина иш 60 сомон ай. Дидед дӯстони азиз? Марҳамат, ина иш 30 сомон ай. Табақора бинед. Ман хиёлам и борон борида и табақа об доран, обша рехтам ки ино хичон об мерехтиян дар табақа. На марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. Бинед чӣ хел табақаи хушрӯ. Ҳозир ман кӯдакиёшам барои кӯдакон нишон метам. Бинед 20 сомон будай. Хушрӯчай. Анаҳа, марҳамат. Майдаш 20 сомон, калон 85 сомон. Ина аҷа ман як говрача дидам. И говрача барои кӯдако кандакори хушрӯ кадаги 120 сомон будай, бо арзон меша барои кӯдако. Амра гуфтам барои духтарон бозикунишон. Ана аҷа дӯстони азиз, аллакай медонед рости Корвон Сити таги нависо анам хир аз продажа шидай. Микан як контейнере ки ҷои шарфояй 10 сомони ҳама шарфо. Бинед шарфои калони хушрӯ ам ҳастай иҷада. Инамҷа чанд намуде ҳастай ҳами шарфо ҳамаш нархошон 10 сомонӣ. Иҷадам ходамо гирифтестиян. Марҳамат. Таги нависо. Охирон рядаш меравӣ. Пеши Корвон Сити. Бинед ҳар намуда ҳастай. Ма ами дастам банда як дастам кати видео кадестам. Сиёмка кадестам ба ҳазурам хеб шарфора кушода шумода нишон дода натонистестам. Хе шумо бинед ҳар намуд ҳастай. На марҳамат. Шахсое ки дар ами Тоҷикистонед марҳамат омада харидорӣ кунед. Шарфои беҳад хушрӯ доран инҷа. Румолам ҳастай, шарфам ҳастай, чизе хоҳед 10 сомон. Ана дӯстони азиз и якум дарвоза пеши пажарни охирон рядаш бинед иҷада ҳама ҷои обтоби попшияй ба донаки ам доран. Ана иҷа распродажа будай. Бинед чанд намуде ки намҷа попши истодагиай басанушка туфли чизе ҳастай намҷа 35 сомон. Ана марҳамат тамошо кунед распродажа шидай. Ё ҳами яктаиш ки мондагиай распродажа кадиян. Ана дурунош бо мех дора. Хеле утеплённый. Марҳамат бинед чихе чанд намуда. Ёзи ман дига намудошам бо шумо нишон метиҳам. Ана ин қафош кушода. Ина бинед касе мехоҳа қафош кушодаям ҳастай. Боре хеле туфлиборинам ҳастай. Макасимкаям ҳаст. Ина 35 сомонӣ. Иҷа обтовия яна чӣ хеле навозифа мондум. Якум дарвозаи пеши пажарник тарафи обтовӣ охирон ряд миёӣ. Ана иҷада бисёрай попшиё. Ана ин тарафа бинед дӯстони азиз. Ана ино 20 сомониян. Дидед ана ино 20 сомонан. ҳозир тарафи дигариш 25 сомон. Ина марҳамат. Тамошо кунед. Касое ки мехоҳед ана марҳамат омада касое ки дар инҷа тамошо кунед. Ана ин тарафша бинед и 25 сомонияй аллакай. Ино аз сабабе ки оптон мефурӯшам вақте ки амин чизои яктаи дутаиш мемона ба бироварданам хир распродажа мекунан. Ина дӯстони азиз тамошо кунед. Шахсоне ки мехоҳед омада харидорӣ намоед. Бинед чӣ хел попшиёи хушрӯ 20 сомон, 25 сомон, 35 сомон. Ина бинед дӯстони азиз. Ана ин тарафта кӯдаконаяй ами чешкичако ҳамаш 15 сомонӣ. Чӣ намуде ки хоҳед 15 сомон.
духтаронаям астай, бачагонаям астай. Ана иҷа дӯстони азиз мада якта подписчикам дар бораи нами вазои декоративни пурсида буд. Марҳамат тамошо кунед. И ҳафтум дарвоза тарафи оптовия ҷои пасудаҳо ана миё 60-65 сомон буда ҷои оптовида. И калонай вазои беҳад калонам. бинед қариб 1 метра, и баландиш қариб 1 метра. ана бинед. дана иҷо ма омадагим дар бораи миксерои қимат пурсиданӣ дар Тоҷикистон чӣ хеле подписчикони мо пурсида будан. ана бинед дӯстони азиз, дар инҷа 360 сомона ҳастай миксерои нағз. баъд нағзиш 950 сомон будай. ҳозир айни ҳол дар иҷа надорам. анамин ҳозир ҳафтум дарвозаи корвон ҷои пасудаҳо тарафи оптове. ҳамин як точка да будай, ҳозир нест. ана инаму дора касрукҳои комплекта пурсида будан. комплектҳои сетагаш ҳаминора 450-500 сомонай. баъд дона инамино мисол дегошайку 200 сум, 150 сум, 180 сум, 250 сум. анами хеле нарх доран. анами дего, анами сковородко агар тоқа бигирӣ хеле комплект да 400-450 сомон сета чизиш. як касрукаи калон, я деги калон, якта майдатар, якта сковородка. ана марҳамат тамошо кунед. ино бо арзон мешава. диде дӯстони азиз, чӣ хеле ҳозир гуфтам. анами хеле нархо доран ино. инҷа ҳаста ино аями 10 сомона то 125 сомона. инам хеле чизо ҳаст. ман ҳозир ям хеле хулоса да омадам ки шумо да инами якда чӣ харид кардагим барои 8 марта ҳамра нархоша гап занам. чанд суми харидагим. шумо марҳамат тамошо кунед. бинед у шахсое ки мисол оптум рай када мехоҳанд ами чизора гирифта барои савдо фурӯшан оптумда. анаминора ман ҳозир шумо да нархошона гап мезанам. нархои оптумша и ҳозир магазини хидмат дӯстои азиз ҳозир хай камакак римон надора. барои ма камакак нархоша гап мезанам. касое ки мехоҳанд ами савдои ами чида машғул бошанд марҳамат тамошо кунед. бинед ки нархои ино чандияи оптумда. ана як намуд дута бакал дора. ми коробко дута бакал дора. ино нархи оптумуш 10 сомонай. ина бинед. ина ай ма гирифтам. ана ин намуд духи аста Versace. ино нархи оптумуш вақти коробка дар мехари 5.5 ё 6 сомон меғалта. бош нағзан духи 50 миллиграммаяй. ина бинед 50 миллиграмм дора. ана и бакало аста. и бакалора ростига ма оптумша да 27 феврал 7 сомонӣ харида будам. ҳозир боша имрӯз рафтам барои бор. ино аллакай 8 сомонӣ шидагай. 7 сомонӣ ягон ҷода нестай. ана и духи ҳамаму духи навози гап задам. ҳаму духиай. ана ино ҳастай. инам бакалан. ино оптумуш ба фикрам 7 сомон буд. ана инаму дастай. инам оптумуш 7 сомон буд. бо чиай? ана ин наборо ҳастай. ана ин наборо ҳозир ма шумода нишон метиҳам. ино оптумошон 15 сомонӣ. на марҳамат тамошо кунед. ира як қаламуш набудай, аҳамият надодам. ҳозир якти дигаша нишон метам. якта нивея крем дора, якта духи дора, яктаи дига боша қалам дора. ҳозир ма дигариша нишон тиҳам. дигарашта бояд боша. ой ҳамҷа аҳамият надодам. қоши сухояй сиёҳуш. ина тамошо кунед дӯстони азиз. ино оптумуш 15 сомон. ина касое ки мехоҳед дар ҳамиҷаед рафта 7 дарвоза и аллакай 6 дарвоза чизое ки нами стаканораи 7 дарвоза гирифтагиим оптове а стаканаи духию дигар чизора ай 6 дарвоза рядои охирон. и тараф ам анам хел наборову анам хел духиё ҳастай. ана ин набора мехоҳам нишон тиҳам шумода. ана ин наборам ҳамин нарх. набине якта дизадарам дораву якта дига боша солнцезащитный крем дора SPF 45. нигоҳ кунед. и ам нархиш ҳамин набора нархиш 15 сомон оптумшай. дона да гоҳ хело 25 сум мефурӯшам, 20 сум мефурӯшам. ҳар касе мехоҳад баъд аз рӯи инсоф болошда пул мемонам мефурӯша. ана ин тарафта хаями бакалое ки ман шумо дози нишон додам. ина ҳар намудаш ҳастай. марҳамат шахсоне ки мехоҳед ами
ҳамин чизода рай кунед, машғул шавед. марҳамат, тамошо кунед. метавонед ҳамин чизоро харидорӣ карда фурӯшед. шахсоне ки ҳамин нақшаи шудани бизнеса доред, ана марҳамат бинед, нархҳоро тақрибан хутон ҳисобу китобша бикунед. баъд ки бинед ки фоидааш ки ҳаст, ба ҳамин ҳисобу китоби шумо дуруст омадеста, марҳамат машғул шавед ба ҳамин намуд кор, ба намуд соҳибкорӣ. ҳанами хелез ман мехоҳам шумода мардонаро нишон тиҳам. ман барои 23 оварда будам, хелеш нарафтам, хеле истод. боз ман нишон метам шумода бинед. дӯстони азиз, ана ин намуд мардонаям доштум. иноям 3 дона чиз доранд: собун, духии кармани, баъд духии калони 5 миллиграмма. ирам барои 23 оварда будам. оптумуш 15 сомонан ино. на боз ман я намуди дигаша нишон метиҳам шумода. марҳамат назар кунед, бинед. ана ин намудшам диде, ана ин намудшам дута дора, якта дизадаран дора, яктаи дига боша дизадаранти вай дора, риксонаи хеле шаракиви дора. ям 15 сомон ҳамин набора. анам хе нархи оптумуш 15 сомон. ана дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба охир мераса. ҳар касе бо мо буд, худо нигаҳбоншон бошад, дар паноҳи аллоҳ бошед. ҳазор раҳмат ки бо мо ҳастед. лайкло низ фаромӯш накунед. хайр то видеоабзори оянда.